Салому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Вахш ТВ. Марҳамат хонаи фурӯшӣ дар ҷамоати Ваҳдат, яъне Савхози Вахш, қишлоқи Қирғизо. Бори дигар такрор мекунам. Савхози Вахш, қишлоқи Қирғизо. 8 сотиқ замин аст, 3 дар хона дорад, об, свет ҳаст. Марҳамат кунед, нархаш 150 000 сомонӣ бо муомила мешавад. Метавонед ягон мошин ба ягон чиз ивазам мешавад ба мошин. Марҳамат кунед, ба ҳамин рақамҳои рӯи экран занг занед. Аи навор профессионале нест, эҳтиромна хоҳиш мекунем, эрод нагиред, ин ҳам соҳиби хона худаш навор кардааст. метавонед ба ҳамин рақамҳо занг занед, бо тариқи WhatsApp ба шумо нишон медиҳад. 8 сотиқ замин, 3 дар хона. Кӯчае ки лой аст, ӯро аҳамият натиҳед, пул ҷамъшидагие ба уҷа санг мерехтиям. метавонед рӯи наворҳои экран занг занед, бо ба соҳиби хона маслиҳат кунед. Ташаккур.